Биё ки умр меравад, асар нахоҳад монд. Ғанимат аст даму дам дигар нахоҳад монд. Ҳанӯз гӯйиву донӣ, ки ҳанӯз таъхир аст, магар надонӣ ту ҳанӯз хабар нахоҳад монд. Биёву магӯ, ки нақшае дар назар дорам, бубин, ки нақши касеву назар нахоҳад монд. Макаш ту бори замона, замона барбод аст, ки корвони умр равад, борбар нахоҳад монд. Биё даме, ки гули умеди умр бор орад, шаванд фано ҳамаву борвар нахоҳад монд. Дигар магӯ ту магар, гоҳи гуфтан нест, агар ки наоӣ, агар ки наоӣ ҳам магар нахоҳад монд. Биё, ки аз қазо шаҳоб ҳам фано дорад, чизе ки аз қазо шуд қадар нахоҳад монд. Шеър аз Шаҳоб Ҳикмат.